Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо пулҳои коркардаи Шон Омели ва Алҷамин Стерлингро омода кардем. Хабар аз Лоиқ Раҷабов, мушкилиҳои Конор Макгрегор ва боз дигар хабарҳо. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо боша оғоз мекунем. шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, Акай Ғулом ва Акай Умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен. Ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. чемпиони нави вазни 61 килограмми UFC Шон Омели оиди ғалабаи худ дар муҳориба зидди Алҷамин Стерлинг фикрҳояшро баён кард. чӣ гунае ки ман тасаввурот доштам ин муҳориба ҳамон гуна гузашт. вазифаи асосии ман иҷозат надодан ки ӯ маро ба замин афтона. ман медонистам ки агар мо дар стойка ҷангем, ман ӯро ба нокаут равон мекунам. ман медонистам ки чӣ қадар зиёд муҳориба дар стойка гузара, ҳамон қадар шанси ман барои ӯро ба нокаут равон кардан зиёдтар мешавад. ман медонистам ки ӯ худро гум мекунад вақте ки маро ба замин афтонда наметавонад. ӯ сахт боварӣ дошт ки маро ба замин афтонда метавонад ва ӯ бо чунин ҷанговарон ба монанди ман ҷангидагӣ набуд. дар зарбазанӣ ман аз бисёри ҷанговаро болотарам, гуфтааст Омели. ҳамчунин Шон Омели гуфт ки реванш барои ӯ шавқовар нест. ӯ ба вазни ним сабук баромадан мехост. барои ӯ вазн кам кардан вазнин аст, дуруст? дар ҳама ҳолат барои ман реванш шавқовар нест, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки Шон Омели Алҷамин Стерлингро дар дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода чемпиони нави вазни 61 килограмми UFC шуд. ҳозир бошад дӯстон, биён мебинем ки онҳо чанд пулӣ ба даст оварданд. пулҳои коркардаи Шон Омели $1 млн $380 000, $500,000 барои муҳориба, $100,000 барои ғалаба, $30,000 аз тарафи спонсорҳои UFC, $50,000 бонус барои баромади шом ва $700,000 дигар фоиз аз намоиши пулӣ, яъне перпевю. ана пулҳои коркардаи рақиби ӯ Алҷамин Стерлинг боша $1 млн $490,000, $750,000 барои муҳориба, $40,000 аз тарафи спонсорҳои UFC ва $700,000 дигар фоиз аз намоиши пулӣ. ҷангори вазни сабуки UFC варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов шаби гузашта дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро чоп карда навишт ки UFC ба наздикӣ вомехӯрем ва ҳамин гуна Лоиқ фаҳмонда дод ки ӯ ба наздикӣ муҳориба мегузаронад. ва дӯстон, агар каме фикр карда бароем, пас ба наздикӣ аниқтар рӯзи 21 октябр дар Абу-Даби турнири UFC 294 баргузор мегардад ва шояд ки Лоиқ дар ин турнир баромад кунад, чунки худи ӯ чанд маротиба эълон кард ки дар ин турнир баромад кардан мехост. хотиррасон мекунем ки Лоиқ Раҷабов дар ташкилоти UFC 2 муҳориба гузаронидааст. дар якум муҳорибаи худ ғалаба ба даст оварда буд, ана дар дуюм муҳориба боша мутаассифона шикаст хӯрда буд. чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, Лоиқ Раҷабов дар вазни сабуки UFC баромад мекунад, ки ин вазн яке аз вазнҳои конкурентӣ дар UFC аст. ҳамчунин дар ин вазн дигар варзигари тоҷик Нурулло Алиев низ баромад мекунад. дӯстон, ба фикри шахсии шумо кадоме аз онҳо зиёдтар шанси чемпион шуданро дорад? метавонем фикротона нависен. мо боша мегузарем ба дигар хабар. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегор аз мушкилиҳои худ бо ширкати допингии USADA хабар дод. хонумон ва ҷанобон, онҳо ба ман иҷозат намедиҳанд ки моҳи декабр муҳориба гузаронам. шумо Крис Вайдманро дар турнири UFC 292 дидед. акнун тасаввур кунед ки ин чӣ гуна осеб аст. ман ҳис карда истодам ки онҳо маро аз пул кор кардан маҳрум карда истодаанд. ман ин чизро солҳо ҳис мекардам. ман дар ин ҷо озорҳои худро баён карданӣ нестам. ман танҳо мехостам ки рӯзи 16 декабр дар турнири UFC 296 анонси муҳорибаи худро эълон кунам ва ман барои ин чиз ҳамаи корро кардам, аммо ин кор рух намедиҳад. ба воқеиятан монанд нест, гуфтааст Макгрегор. дӯстон, чӣ гуна ки чанд муддат пеш дар як навори худ гуфта будем, Конор Макгрегор соли 2023 барнамегардад ва шояд ки ӯ дигар ҳеҷ гоҳ ба муҳорибаҳо барнагардад. ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? оё ӯ боз бармегардад ё не? метавонем фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.